3, 2, 1. احمد از سلام مخلصای گیرامی قدر با شما رپ افم تاجیکستان. مهمونی برنامه ما امروز بلک ساوند. سلام علیکم اکای بلک. و علیکم. چه اومدی اکا؟ من از خوب پروبکا کتی نکی سال رسیدیم. پروبکا بوده؟ نه تنها در برنامه ما وابشیم در جمهوری بسیار мehмонои гироми қадр буданд. Мы рады были их встречать. Спасибо, что приехали и будем их ждать еще раз в гости. Брат, куна кыка? Чхе сарчинами корбор? Чи мотивация до? Корбори музык нависи. Корбори рэп. Рэп сар кадем вақтои мактаб. ҳамин солҳои 2001-2002 ҳамсир доштем. Мерафт тарафҳои Россия да мегашт. ҳамун кӯдакиш. Ба ярӯз як кассетамон меорад, сурати децлай ҳамҷа мегай наи рэпай гӯш кинен. Мо вақт гӯш мекардем руки вверх ҳам хеле чизо да попса буду вақт рэпа наметонистам чо. Ба ҳамҷа гӯш кардем децла. Ба фаҳмидем ки рэп чия, писанд чи. Ай ҳамун рӯз дига мехостум ки ман ҳам рэпер шавам. Якин байди ки гӯш кардӣ? Яъне ки буд Децл буд якин байди. Чи байдиш буд? Треки письмо. Письмо. Трекиш беяд зурай маънеш сахта. Чи ба Black Sound? Чи маъно дорад? Маънои Black Sound ҳамин хелае ки музыка, ҳамин мусиқии рэп худаш ай тарафҳои Америка, ай ҳамун тарафҳо омадагии ин мусиқии кӯчаи да уҷа афроамериканцо бисёр использоват мекунанд. Ай рӯи ҳамин Black Sound мусиқии сиёҳ барои ҳамин кӯчаҳо. Ака хеле гуфтанӣ ки рэпи ту танҳо сиёҳе? Не, хеле гуфтанӣ нестам. Аввал саршавӣ чиза мумкин танҳо сиёҳ буд. Фақат ҳамин ай бораи кӯча проблемаҳои ҳамин чизро нафҳм мекардем. Баъд уже оста чӣ хела индустрия ҳаллиш мешава, ҳама чӣ пеш рафтасе. Мо ҳам камтарак стилёмона бо ҳаллиш кардем. Мо ҳамин ҳар хел стилё кати експеримент мекунем, мақсад кор мекунем. На танҳо кӯча. Отлично. Фаҳмо. Хайр мезгарем ба саволи навбатӣ. Чӣ тавра мотиватсия метиҳад барои наистодан, барои навистан трекҳои нав, кӯча, ҳаёт ё ғайра? Мана мотиватсия метиҳад ҳамин чизе ки ман ҳар саҳар мехезам. Ҳамин корбори худ ман мекунам, ба медром YouTube. Тамошо мекунам чӣ гапай дар музыкальни сфера дарини Тоҷикистон да, мақсад за пределами ҳамин тарафҳои СНГ да. Мада ситуатсия маъқул нест. ҳамин чиз мада мотиватсия метиҳад ки ман ҳар рӯз бихезам, бинависам чизои нав, барои чи гап бисёр ай дар кала бояд ин чизоро ман бурорам. Яке не одамо да маъқул мешавад, ина муфлисо хичон медонад. Яъне ки ман хеле фаҳмидагим ки бисёр рэперҳо ҳамин текстнависӣ кати хеле эмоцияҳошон мебуроранд. Рост ай. ҳамин чиз кати дила холӣ мекунӣ. Яке чӣ хелае мақсад ҳамин мардак бисёр проблемаша дар дарунаш мехапа, ҳеҷ када нақл намекуна. Ҳамин мардаки ҳам хелае. Ана рэп да камтар ту да возможност метиҳад ки ҳамин суханҳое ки мехоҳӣ гуфтан ҳамун рэп да бигӯиш, чиз музыка бурориш. Мақсад дилта холӣ кунӣ. Берем дальше. Ина ака дар аввали карьерат кадом артист ё гурӯҳ умидат буд? VIP 77 Москва дар соли 2006-2007. Ба оста VIP 77 шида лейбл Black Star. Вот я за ними слежу, мақсад ай хафошон ҳамун вақт ман интерес мекардам, барои ки мусиқии ман камтар ҳамун лейблда монандае. Мо як вақт бояд сатҳи гӯштифа мекардем. Ин информатсия ҳаст ай мумкин шумо да. Ака ҳам хеле информатсия медонам, ба мехостум ки ҳамин савола бипурсам ки росте ки худат ака ҳамин участники Black Star будӣ? Не, мақсад камтар информатсия нодуруст ай. Black Sound участники Black Star набуда. Ҳамин хелае ки ман как артист участники лейбли Pravda Records Москва да. ҳамун Pravda Records кати ман контракт доштум. Якум контракти ки лейбл кати ман мақсад бастан ҳамин контракта. Ана ҳамуҷада я артисти беҳад топови артисти миллионник доранд, Глеб Калюжный. Ана вай ҳам артистай, ҳам актёри киноай. Ана ҳамон кати мо ҳамкорӣ кардем.
аму трек лейблда камтар писанду мачхели ки гуфтанд ки мо ҳами кора мебарем лейбли Black Star. Генеральный директоршон Пашвой гуфтанд ки ҳамуда нишон метем, мақсад ки интерес пайдо кунад. Бурдан нишон додан ва ё дидан диромадан интерес кардан дар страницаи Instagram ма подписаться кардан ҳам Пашу, ҳам официальни страницаи лейбл Black Star. Оли шумо дар скриншото шароӣ мекунем, баъд бо наворда мемонемеш ки кати факти далелош. Ана интерес кардан ки мақсад ҳамкорӣ кунем, но ай тарафи ма отказ шид. Барои ки условияи коре ки дар уҷай, баъд се артистои ки ай Black Star ма мешиносум, катишон иштагем, мақсад суҳбат кардагем яд-се чизоро, ҳамо одамо ма да совет додан ки ман ҳами участники Black Star нашавам. Ҳамора гӯш карда оса ман ҳами Тоҷикистон овардам ҳами мусиқии нава ки одамо бидонанд ки ҳами мусиқии мо ай ватан бо берун ай. Мақсад стили ҳами чиза мо бояд дар дигар ҷо бирасонем. Ҳасташ патриот, а? Ман беҳад патриоти Тоҷикистон. Гамес ака, гамес. Ҳа мерем дар чӣ? Ана саволи интереси. Ягон вақт авхали мисл дар сар меомад ки бас кунум амара партом нашид карочи. Ҳар рӯз ака. Ҳами дар фикри ман ҳар рӯз меояд ки ҳами чӣ кор мекунӣ, ҳами дар ту чӣ дар корай. Мақсад вақт рафтесай. Лекин ман музыка дакардан кардесам. Ман накардесам, дар чӣ рафтесам, барои чӣ ки ман мехоҳам ҳами корам дигар чиз кунам, мақсад тафои дигар кор маҷбур шавам. Лекин ин чиз ДНК-дай. Ҳами ДНК-дай. Ман дар ёдам ҳастай ки мумкин Садиқ Ясли мерафтам, оё текст менавистам. Стихи менавистам, малимонда мегуфтам ки ҳамкади, барои чӣ ки ман бисёр мақсад ҳархел китобо мехондам ай кӯдаким. Ай чиза намешава бас кардан, но ман мехоҳам. Ай ҳамаи трекҳо кадом трекат туда ба дил писанд ай? Ҳама як ташаккуне ки ака. Як та ҳамун вақте сар кардагим то озира як трек бигирад кунам ки ами як ташаки нами туда хеле ту фикр мекунӣ ки ҳамаша зурай, да хеле мотиватсияш, горение ва энергетикаш зурай ака. ҳаста. Ҳами охирон альбоми Инкогнито ма кор кардам. Совместно кати Фира Растаман, кати Хотамӣ, ҳам бачаҳои лейбл кати кор кардем. Ана альбом Инкогнитода як трек ҳастай Welcome My Party. Ман шиндагӣ мушака. Треки Welcome My Party метавонам дар як рӯз ман 10 бор гӯш кунам ша. И барои вай не ки ман вая мақсад хондагием не. Уҷада нагрузкаи смысл, мақсад мотиватсияш бисёрай барои ман, барои дигаро. Мумкин ман дар он чиз бо дигаро худшо набиёвам. Ҳамун трек да. Ҳамун трек мада беҳад писандад. Гуфти мушаки это очень хорошая работа, ака, достойная работа. Мехоҳам ки ҳамхали трекотон бо бисёртар бишава ака. Мешава. Иншалло пеш дай. Брат. Ба гуфти худат ҳамин репи тоҷик киҷо рафтестай? Мақсад бисёрӣ мегӯянд ки репа ҳозир мардум бизнес кардестай. То есть реперои ҳозира бизнес кардестанд. Хеле талант, рамши пешвақт чӣ хел буд ака? Репер ман ҳамхе медонам, ман ака так як мухлиси репум ака. Ай вақтша будам, да, ман гӯш мекардам, медонам бисёр группаҳоро, ина хитам ай вақтша мешиносам ака. Репер пешвақт бился за улицу, за правду. Мақсад мо мегуфтанд ку реп не за деньги, гапода хеле барои сум главный набуд. Ана ҳозир ҳамхали мнение складываться кардастанд ки ҳамин репа бизнес кардагианд. Репа мешава бизнес карда и бояд бикунемаш. Но дрини на танҳо дрини Тоҷикистонда мо бояд роиш кунем дигар давлатҳо, Европа, Америка. На чхеле ки мақсад мумкин мухлисо надонанд, зи одамо надонанд. Rap FM дора дистрибутсияи трекҳо дар Spotify, iTunes, дар ҳама площадкаҳо метавонед обращаться кунед. Ҳамихел трекҳоро бизнес мекунед, роӣ мекунед дигар давлатҳо. Ҳамихел мебурояд трекҳо дар ҳар ҷо. Ира бизнес обязательно кардан дар кора, но качественный бояд бишава. Мақсад материали качественный мекунӣ, мефурӯшиш, дигар ҷода мешава.
То есть достойно представляет таджикский рэп. Да, достойно, качественно. Асад баробар инами хотя бы СНГ да дигар дастан группои ки качествашон уже Европа, Америкада гремет дора. Ма фикр мекунам мо ҳам ҳамин чиза метавонем када и бояд бикунем. آره همین مفلس‌ها گرامی و رپرهایی که ما را نگاه میکردن خیلی که بلک ساوند گفت платформаи Rap FM дорад шароите ки дар ҳамаи площадкаҳои международӣ трекотона ворид карда ва пешниҳод кунад. Обращайтесь. Мерем дальше. Рафтем. Брат, ну-ка вот скажи мне, чӣ фарқиятай байни рэперу блогер? Саоли зуд. Мақсад блогерай, реперай. Реперое ки блогер шидагиян, ана блогерое ки репер шидагиян, и уже вай байни чон аю кори кардеса. Бози ҳамин тенденсия, ҳоҷи ман аҳамият додум, бисёри реперҳо блогер шидан ака. Ман фаҳмидам, лекин мақсад Карьерашона ай реперӣ сар кардагиян, оқибат блогер шидагиян. ма гуфтанем ки, значит, вай одамо реперам набудан. Вай реперам набудан. Вай просто мухлиси реп будан, да як момент мехостанд ки ҳамин репа истифода баранд, известностшона бигиранд, во дигар корушона пеш баранд. Ина блогинг. Ина мақсад. Ҳама бикунанд, неки ман фикр мекунам ки реп, и репай, реперай, блогерай. Рэп и отдельный культура. Отдельный, осад, фоиз реп и отдельный культура. Насчёт батл. Батл — это искусство? Или же батл — это просто як хайп? Ҳамин батлое ки ман чизе ки гӯш кардам, тамошо кардам, охирон 2-3 сол, может быть 4 сол пеш, охирон мумкин вақто неста ин чизо. Айру чи неста ки батлерое ки баромад мекунанд, гапҳои қабеҳӣ, ҳақорат. Фаҳмидия, мақсад интеллектуальный батл неста. Батл искусствай. Одаме ки хондагиай, бисёр китоб мехонад, ина мақсад. Ҳамин одам бояд буроя батл кунад, ҳунарша нишон бита. Чанқа бирини инаи мағзи сарда гап дора, фуаи гап. Не ки ман гапа намедонам, рифмошда ҳақорат бикунам, буром чапалох, чимчиё, чизо батл да туғри намегирад. Интеллектуальный батл гап ба гап и дигар чизай. Биф, фаҳмидия, мақсад дис, батл. Пеш вақт солҳои агар ҳамин ман хато накунам, солҳои ҳамин 2004-2005 будан бисёр группҳо буданд ки мақсад ҳамин гуфти шумо биф мекарданд, ҳардигариша дис мекарданд. Баъд мусиқа ман ҳамон вақт гӯш мекардам, чун рад это было по-другому. На самом деле гӯш мекарди, ишкати хеле конкуренцияшона просто нишон медиҳад. Конкуренция. Мат ақорат минимум буд, совсем минимум буд. Агар ақорат намекунам, вай ягон ақорат дида буд безобидный буд, ки вай уже хеле аҳамият намедодиша. Лекин баъд сол гузашта, и уже солҳои 2010 бигем 2012-13, на самом деле пайдо шуданд ки слишком бисёр ақорат буд. Бисёри баъд ақорат. Ё фикр карданд ки реп ақоратай. Фаҳмидӣ, мақсад мешавад ки ака гӯш кардагиян ҳамин американцо чӣ хеланд мега ягон гапҳои ақоратӣ, но вай да ин чиз туғри мегӯяд, барои чӣ ки ваё гапзанишон дурини семьяжда ақорат катияй. Менталитетшон. О, аммо да ин чиз туғри намегирад. Но ё фикр мекунанд ки репи мо ҳамун репай, ё бояд ҳамин ақоратошона бикунанд, талқат кунанд ҳамин чиза. Но намешавад. Бояд реп бе ақорат бошад. Чанқа максимально стараться мекунӣ. Мешавад ки ҳастаи реперое ки мақсад бо ӯ ақорат ҷо дора. Бале. Бо кира ақорат мекунӣ? Хеле не ки ая лав ҳамаро ақорат кунам бирам, не, хеле намешавад. Гап нест. На ба кадом репери действующий Тоҷикистон мехоҳӣ фит кунӣ ака? Мехоҳам фит кунам реперои действующий Тоҷикистон. Мақсад касе мехостум фит кардам, Фирар Астаман. Ҳаматон мешиносен, иншам медонен кияю. Ман ҳамин ай вақташ гӯш мекардам, шаъд то ҳозира гӯш мекунам, бигем мухлисшим, вай бародарай. Ҳамин одам кати кор кардан барои ман беҳад
зур буд биге мешавада барои ҳамин карьераи ма барои оптима катифира растама ман мехостум кор кунам кор кардам ҳаи дигаро реперои актуалне ки ҳастан катишон кор кунӣ ҳай ояндада мебинем хитон кати ки кор мекунем чӣ хел мешава ҳозирашда ҳамин фақат ма кати ҳамин фирӯз фира растаман саркорӣ дорем ҳамкорӣ кардестем трекҳои навамона бировардестем хато накунам ҳамин якчанд моҳ пеш ба фикрам шумо совместный альбом сар додед хати фира кати фира альбом сар додем совместни трекҳо бисёр дорем чанд тажда клип дорем ана ҳамин наздикида бояд клипи нав сёнка кардаги монтаж рафтестай насиб карда боша баъд муфлисо ҳама тамошо мекунанд канали хитонда ба фикрам платформаи Rap FM да брат мешавам хали моментое ки ҳар хоб мехезӣ ку ҳамон чӣ навистанӣ он меги ки бё он трек бикунем ягон идея нав мебиёяд дар сар меги ки бикунемуш но когда ҳамин процесса сар мекунӣ допустим ягон минусовкаи авторскита мемонӣ ҳамка фикр мекунӣ дар сар ҳичи намебиёя ҳам фикр мекунӣ ҳичи дар сар намебиёя и гуфти рӯзҳо мегӯянд ку не приходит ли такая мысль что ты исписался что дига уже чизе ки буд ҳамаро навистум чизе буд ҳамаро кардам я ҳичи дар сар намебиёя ҳамин момент чӣ кор мекунӣ ки ҳаминро преодолеть кунӣ бузгарӣ бо дальши текст бинависӣ основной проблемаи нависандо ҳамин реперо мактаб музиканто основной проблемашон ҳамиае ки мобайни раҳда ҳамин гуфти гапи худат бензиншон буд мешава топлива надоранд ки дарши газ битан желание пайдо кунанд бираванд но мада и чиз хеле нест ман мехезам бита гӯш мекунам саҳарай бегай любое время менависам масалан як гала гап дорем ҳамун моменте ки ман медонам ки уже гапома ҳамаша гуфтагиам мехезам бо як китобчаи дигара мегирам мехонам бо ягон гапи нав придумат мекунам ва ҳамун чиз бо мерава ҳамин чиз мада мотиватсия метиҳад ки ман бояд бурам пеш фақат то есть яъне ки китоб мехонӣ акал бисёр чархе китоб бихонӣ яка бо гапо словарни запаси дар сар бисёр мешава беҳтарин литературни китобо бисёртар так ман бисёр китобҳоро ба забони русӣ мехонам но кӯшиш мекунам ки ҳамун чизе ки ба русӣ хондагиам бо фадоҷикӣ дар сарам тарҷумаш кунам бо мухлиса бирасонам ча гап нест акал як саволи зуд дорум агар мешид ки вақта 5 сол ақиб кунӣ чӣ совет худуда медодӣ акал 5 сол пеш 5 сол пеш с учётам ҳозира инами ҳозир уже зиндагиро дидагӣ фаҳмидагӣ фикри ақидаи ҳозира кати совети ма дар 5 сол пеши худам ҳамун надора ҳатман як саволи ҳамин миқдар корӣ медодум дар худам ки ҳамун плане ки ман доштум дохил шидан ба институт дар Федератсияи Россия ҳамун плана ман бояд иҷро мекардам гапи дигарро гӯш намекардам намегуфтам ки рост мегӯем ман бояд нахонам кор кунам дигар фикрро бикунам ҳамин чиз маро хеле қафо кашид ана ман ҳозир 5 сол пеш бигардам анами савола мақсад ҳамин дар худам ҳамин рекомендатсияро битам ки ҳамин корро бикунам гапи дигарро гӯш накунам мумкин ҳозир бо ман хеле бо пеш мерафт анами чизе масалан хондан якум дараҷае обязательно бояд бихонӣ поступать в институт мактаб аввал мактаба буд кардан баъд донишгоҳи висшее образование гирифтан ин ҳамаш ҳатмияй барои ҳамин бачаҳо як бор дигар бихоне совет ай Black Sound раҳмат барои Black Sound чӣ важнияй пул ё муҳаббати мухлисо барои Black Sound ҳеҷ вақт пул важни набуд мақсад пулкоркунӣ осонае вақте кала кор кунад пулам меояд барои Black Sound важнияй муҳаббати мухлисо важнияй ман трекҳое ки ман мекунам барои пул нест ҳеҷ вақт барои пул набуд барои мухлисо барои мотиватсия барое ки одамои худмон гӯш мумкин гап нест ана мерем ака дальши
калимаи дӯстдоштаи Black Sound. Любимая фраза. калимаи дӯстдоштаи Black Sound. Ҳар рӯзе ки ман использоватш мекунам, беҳад ҳами калимаро дӯст медорам. Дар шуморо метавонам ҳами калимаро бигӯям, ки ҳар рӯз шумо ҳами калимаро дӯст бидоред. Такя ба Худованд. Ҳар рӯз. Мошалло. Тамом. Мошалло. Усул шужа аймон нест. Худованд худаш медонад чӣ кор кунад. Гап нест ака. Раҳмат. Раҳмат. Раҳмат шумода. Мерем дальше. Ба қарибӣ ай Black Sound чиро интизор шавем? Клип, трек ё ягон ҳамкории дигар? Беҳтарин саволи зуд. Дар оянда ҳамин наздикӣ дар қайдури баъд намерем. Мақсад иншаалло мо дорем як пешакӣ гуфта будам ба фикрам. Дорем мо як клипи сёмка кардагӣ ки монтаж рафта истай. Ин наворе ки ҳозир бо мухлисо тамошо мекунанд. Бо ай чизи бо хела ай бораи Black Sound мефаҳманд. Трекҳо дорем, бисёр кор дорем. Мақсад дар индустрия оли то соли нав мо бояд бисёр чиз бурорем. Мухлисоро шинос кунем, бисёр чизои нав катем. Мо интизор мешавем. Насиб карда боша ҳамаш ин ҳамин наздикида мешавад. Мо кӯшиш кардастем. Ха ина омадӣ ака. Раҳмат ки файрод карде. Қатимо шишдӣ. Дар Раҳмат. шоти ҳамин паблики платформаи мо Rap FM чӣ метавонӣ гуфта ака? Ман вақте ки шумо маро сторис кардем ки мақсад мехоҳем ки ман биём дар интервютон иштирок кунам, бо ман гуфтем ки бо як портали дигар ранги ҳами 221 сувайо ҳами софт блогеро ҳами хеле чизо. Не ки вақте ки ман интерес кардам уже Rap FM ман беҳад махъул шид ки ай бораи репай, ай бораи музикай, ай бораи нами чизое ки затрагивать мекунад одаморо в плани музыкальной индустрия. Шумо ҳамин платформаро кардем ки одаморо расонем ки чиз ҳастай. Нам 221 су буд. Иқай одаморо ҷамъ кардан, чӣ кори кардан? Реп портала гирифтан, портали блогинг кардан, чӣ кори кардан? Ҳуи худан рафтан ай Тоҷикистон. Нестай дигар. Мо дар площадкаҳои дири Тоҷикистон наметавонем. Мақсад биёвем ҷое ки одамо реп гӯш мекунанд. Мақсад на Rap FM ҳам хеле чизо набуд. Ина шумо кардед маладес. Ман шумода мегӯям муваффақият барори кор касбтонда бисёртар пеш биред. Раҳмат. Гап нест, гап нест. Хай ҳамин саволи охирон дорум ака. Очень интересный саволи хидмат гуфти гапон. Ба фикри шахсии худтон файтери ҳақиқӣ дар зиндагӣ кист? Беҳад саволи зуд. Файтери ҳақиқӣ дар зиндагӣ ҳамон одаме ҳастае ки ҳар рӯз фикри оилашам мекунад, фикри падару модарашам мекунад, фикри фарзандошаву гишна намемонашона ки муҳтоҷи як кас бишаванд. Анаму файтер мардакае ки мехезад саҳрай хафои кор ба номус кор мекунад, меояд хона, фарзандош дар гирдаш, падару модараш тинҷанд, муҳтоҷи ҳичи нестанд. Фикр мекунам ан ҳамин одам файтери зиндагие. Файтер, гап нест ака. Севам мухлисои гиромӣ, ин кати мо ҷамъбаст мекунем. Як бори дигар раҳмати калон. Ҳазор раҳмат Ака Black Sound. ҳазор раҳмат фард кардем. Мо как гуфтем чанд лаҳза пеш интизор мешавем трекҳои нав, клипҳои нав. Раҳмат, насиб карда бошад. Ака Black Sound ай тарафи худам гуфтанем ки яке аз репсарҳое ҳастае ки русо мегӯянд в ногу со временем. Меҷунбад в ногу со временем, корҳои очень интересный мекунад, проектҳои интересный дорад, трекҳош интереснияй. Барои ҳамин бори дигар шумода ака муваффақият. Раҳмат ака. Успеха во всех ваших начинаниях. Ҳазор раҳмат. И мы надеемся, что это не наша последняя встреча. Я тоже на это надеюсь. Ҳамада раҳмат. С вами был Rap FM Таҷикистон. Ҳазор раҳмат.